23 числа соати 22:00 ба вақти Тоҷикистон, 20:00 ба вақти Москва, финали бозии анам Кадиллак Эскалайд, дутаи дига Ламборгини Корвет, панҷтаи класс 112. Анам леки барои як комментария шумода подарка. Ҷунумо, ҷунум, ҷунма дар Лексус моно. Ва я подписаться кардан дар анам Телеграми ма, ту соҳиби анав АС мешавӣ. Кадом нафаре ки анами рӯз билет мегирад, то рӯзи 23 числара кадом мошинра зад, болои мошин я 07 дигар қабул мекунад. Я билет мегирӣ, ду мошин қабул мекунӣ. Не, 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 Ламборгинира худат да мегирӣ. 07 даён бача дамети даён центри Душанбе. Пацан, ёш, молодёжь, анира легендарный бозӣ меган. И бозии сол шидага, и бозии номер як шидага, и бозии буд, ки дар таърихи Ютуб набуд. Бозие ки ба 55 сомона ки нахи риск мекунӣ, ту ба анамуро арзанда риск кардани дар ана ин бозӣ риск. Кадиллак Эскалади номер як, ки баъд ин мошини қимат нест, баъд ин мошини баобрӯ нест, последний модель мошина. Хонае ки 150 ҳазор доллар, хонае ки ай ҳама қиматтарин, ин хонаи шоҳонай. Хонара мезанӣ, анам ёру дӯсти бахилӣ мекардан ку, анаморо файрод мекунӣ. Я риск кардам, мега, ай канали Абдуллоев ТВ соҳиби хона шидем. Кадом нафаре ки ҳозир метро 1200 сомон да билет мегира, ҷош дар телефон подаркаш меша, бо ҳам қаблетош дар дуруи барабан бозӣ мекунад. 55 сомон ҳеҷ вақт камбағал намешавӣ. Бозу болот намо, о бозу болот намо, о да Ламборгини ҷонума, да Корвет Ламборгини ҷонумо. +992 972 18 14 14, +992 972 18 14 14. Ана ин Ватсап Душанбе ҳастае, ки тра соҳиби любой намуд ана ин мошино мекуна, брат. И ҳамон Ватсап Душанбе Сити ҳастае, ки, брат, тра соҳиби ана ин Корвет, Ламборгини мекуна. И ҳамон Ватсап Душанбе Сити ҳастае, ки тра соҳиби Кадиллак Эскалад мекуна. Ана ин рақамҳои 14 14 Душанбе Сити алиф любой чиз дора. Нархи билет 55 сомони тоза, 55 сомони тоза. Рубл қати ҳамин курс чанди ҳаста, бидро ҳамин 55 сомони тоза парто, брат. Аллоҳ нигабон. Успеть ки, фақат бидро билет биги, билет ҳаст. Рӯзи 23 числа ана ин Лексуса як тайтида ма бепул ай комментария подарка мекунам. Ана ки чанд қа метавонӣ, бидро комментария шапаки, ки рӯзи 23 числа як тайтида ана ин Лексуса ма бепул ай комментария подарка мекунам. Рӯзи 23 числа як тайтида ма ана ин Лексуса бепул ай подписаться кардан подарка мекунам. Брат, бидроем дар Телеграми ма подписаться ки, рӯзи 23 числа ждать кардам, Лексуса ма як тайтида бепул ай подписаться подарка мекунам. Условияш ҳаққи нест, ссылкаш дар шапкаи профили ма ҳаст, брат. Медроем Телеграм ма да подписаться мекунӣ, тамом. Нигоҳ ки, ай Телеграм подписаться кардан я Лексус подарка, ай комментария я Лексус подарка, ай я билети 55 сомон мегирӣ, як Корвет, Ламборгини подарка. Ҳамин бидро ҳози 55 сомон дангала ки, брат. Рӯзи финал занг мезанам, ту соҳиби ҳам Корвет, Ламборгини мешавӣ, ҳам соҳиби я 07 дига мешавӣ. 07 худат да мегирӣ. Не, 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 Ламборгинира худат да мегирӣ. 07 даён бача дамети даён центри Душанбе. Пацан, ёш, молодёжь ҳастай ку, пацан, ёш, молодёжь мезананд, 07 тута када мегарда ва ё по-любому ҳаму ҳаваси худшо надоранд. Ӯ ма тем, брат, фақат зеби, фақат фигри Кадиллак Эскалайда мекунем. Вай пацан, ёш, молодёжь ҳаму ҳаваси худшо надора, ҳаваси худшо надора. По-любому ҳам я 07 мегира, тута када мегарда. Анам 07 бача да подарка мекунӣ, дар центри Душанбе тута мекуна, мегарда. Кадиллак Эскалади номер як, ки баъдаи дига мошин нест, баъдаи мошини қимат нест, баъдаи мошини баобрӯ нест, последний модель мошинае. Мегирӣ, янам туташ мекунӣ, брат, худат кайфи банд мекунӣ. Хонае ки 150 ҳазор доллара, хонае ки дута спальни дора, хонае ки дута туалет дора, хонае ки просто холи и хонара би чӣ қадаре, брат, як бор ранг бина, ҳол пурс. Хонае ки ай ҳама қиматтарина, хонае ки баъд и хонаи дига хушрӯ нест, и хонаи шоҳонай. И хонара мезанӣ, хита шоҳ ҳис мекунӣ. Хонара мезанӣ, анам ёру дӯсти бахилӣ мекардан ку, анамора файрод мекунӣ. Просто мео, як бор хонара нишоншон метӣ, ки ман еқа сол кор кардам, меги, соҳиби хона шидам. Фаҳмидӣ? Ман еқа сол як риск кардам, меги, ай канали Абдуллоев ТВ соҳиби хона шидам. Бипар, биё рӯзи 23, брат, Кадилак Эскалай дабар. Брат, кайф кардӣ? Кайф кардӣ чақчақда. Барои анамқа бидро дар ҳаёт риск. Дар ин ҳаёт чӣ қа риск карданӣ, бидро дар ҳамин бозӣ риск. Э бача, ба 55 сомон ту ҳеҷ вақт камбағал намешавӣ. Ягон вақт. Бидро ҳозир ҳамин 55 сомон дар галака, рӯзи финал биё, Кадиллак Эскалейда қатъиян 07 бигӣ, бира, брат. Гуфтаистам, ки ба 55 сомон ҳеҷ вақт ту камбағал намешавӣ. Ҳамин қадар одамое ки риск кардан, ва ёам просто так риск кардагӣ нестанд дар ҳаёт. Ҳар як тайвай риск кардагӣ, риск кардагӣ, риск кардагӣ омадагиан, ки соҳиби ин қадар чӣ шидагианд. А бача, қадар одама, қадар бизнесмена би, и қадар миллионера би, ва ё ягон тайвай просто так шидагӣ нест. Кадом нафаре ки ҳозир метро 1200 сомон да билет мегира, ҷош як телефон подаркаш меша, бо ҳам қаблетош дар дуруи барабан бозӣ мекунад. Не, бидро, брат, ҳозир бидро, 1200 сомон да билет бигир, ҷош як телефон подаркаш меша, бо ҳам қаблето дар дуруи барабан бозӣ мекунад. Рӯзи финал биё, билетора худа дар дуруи барабан парто, бозира бизгарон. Аллоҳ нигаҳбон, брат.